ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Ҳакимобод, Навобод мегӯян бардоро, ҳаматон мефаҳмед. Хона дар ҳамин гардиш. Аз Кӯлоб омаданда мана ҳамонҷа гардиши Сангпар мешавад. Ин ҳами хе роҳ меяд ба фурудгоҳи шаҳри Кӯлоб меравад, ба аэропорт. Ва ин тараф бошад раҳи Шлюз меравад. Хона дар ҳамин гардиш меравем, нишон медиҳем. Марҳамат дӯстони гиромӣ, роҳи омадаи мо, хонаи имрӯзаи мо мана ҳамин аст. Ниё кунед бародаро. Дарвозаи асосии хона сарҳад аз анамонҷа шурӯъ мешавад. Инам хелмият то анаминҷара тирезаҳоша ниё кунед дар беруни хона қарор дорад. Не пеши хонаи бародарон, агар отаки хушрӯака кардаги аст, мо бошад дохили хонаи имрӯза мешавем. Мана дӯстони гиромӣ, дохили ҳавлии имрӯзада қарор дорем. Масоат 4-6 сотиқ замини назди ҳавлиги. Дар ин тараф хонаҳо ҳастанд, дар инҷа ҳам хонаҳо ҳастанд ва дар инҷа бошад дигар маконҳо. Масоат 4-6 сотиқ ҳавли гирдаш пурра маҳкам кардаги, бетон гирифтаги, чойлоб дорад бо меваи ангур. Дохили хонаҳо мешавем. Марҳамат дӯстони гиромӣ, дохили хонаҳои имрӯза шудем. Якта коридори дароз меояд дӯстони гиромӣ. Як хона, ду хона, се хона, чор хона. Дар инҷа бошад ҳамон кондитсионер часпонидагӣ, мана қандил дорад. Роҳи баромад ба боми хона. Шурӯъ мекунем. Мана ҳаминаш ҳаст хонаи якуми мо. Таъмирашон мана ҳам хел таъмиракҳои оддияки хонаи дуюмаш, хонаи хоби кӯдакона аст ба фикрам. Мана инаш мешавад хонаи сеюмаш. Мана хонаи сеюм. И хонаам калона кай бародар, не хеле курпаву курпачаву чизои спални ҳама чиз мондагиянд. Ин мешавад хонаи чоруми мо. Мана хонаи чорум. Таъмираки хона хушрӯак будааст. Дар инҷа бошад ҳаст якта ҳамон. Мана ҳамон кардагиянд. Аз хонаҳо баромадем. Дар инҷа бо 4 дар хона. Манам хелмем бародаро. Дар даромадгоҳ инаш мешавад 5-ум хона. Таъмираки хуб қадди бунёгин. Телевизор ҳам дорад. Мана бародарои гиромӣ, дар инҷа як ҳамчун кладовкаи холӣ кардагиянд. Якта холодильник мондагия. Дар инҷа бошад ҳаст, чӣ хеле гуфтем, аловхонаву ами аловхонаву ошхонааш ҳар душт дар ҳамин ҷай. Ну кладовкаи холиро агар ошхона кунем мешавад. Дар инҷа бошад ниё кунед, оғел аст. Алоҳида дар дорад барои ба берун бародан. Дар болош бошад каҳдон кардагиянд. Дар инҷа ҳоҷатхона ва инаш бошад аловхона. Аловхона. Мана ҳамин макони мебинед дӯстони гиромӣ, ин 4 метр, 5 метр чиқри кандагиянд, септика мегӯянд. Тамоми нами обҳое ки дар ҳавлӣ ҷамъ мешавад, ҳамаашон дар ҳамон рафта мерезанд. Хуб. Дӯстони гиромӣ, 4 сотиқаи 5 дар хонаи ниё кунед. Инами қадар маконҳо ҳастанд. Нархи хонаи имрӯзаро мо гузоштем 330 000 сомонӣ. 330 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳибмулк ҳаст, занг занед, муомила кунед. Ягон сумакаш арзон мешавад. То навбарҳои дигари мо барои реклама кардани хонаҳои худ рақамҳои агентство